ҷавоне аз Сухрот пурсид ки сирри муваффақияташро гӯяд. Сухрот гуфташ: фарду соҳили дарё биё. ҳарду вохӯрданд. олим ҷавонро хоҳиш кард ки бо ӯ даруни дарё биравад. чун дарё жарф буду об ба гӯшҳо расид, Сухрот нагузошт ҷавон сарашро аз об берун кунад. бо ҳама ҷонбозиҳо ҷавон худро вораҳонда натавонист, то замоне ки рангаш кабуд гашт. Сухрот дасташро раҳо кард ва ҷавон зуд сарашро бардошт. тез нафас мекашид. олим пурсидаш: замоне ки зери об будӣ бештар ниёз ба чӣ доштӣ? ҳаво, посух дод ҷавон. Сухрот лабханд зад ва гуфташ: ҳамин аст асрор. вақте мехоҳӣ муваффақ шавӣ, ба мисли хостани ҳаво дар зери об бояд кӯшиш кунӣ. дигар асроре нест. инро бояд дар ёд гирифт.